агентии мубориза бо маводи нашъадори тоҷикистон рӯзи 7 июл хабар дод ки ҳафтаи гузашта дар ҷараёни санҷишҳо дар бозорҳо дар шаҳру навоҳии ҷумҳурӣ чанд мавриди тарғибию рекламаи ғайриқонунии маводи мухаддирро дар либосҳо ошкор карданд. маркази матбуоти агентӣ гуфт натиҷаи санҷишҳои гузаронидашуда дар бозорҳои корвон ва ганҷинаи шаҳри душанбе 17 ҳолати фурӯши либосҳои дорои аксҳои барги неҳоли бангдонаро ошкор намуд. дар натиҷа аз 17 нафар соҳибкорони инфиродие ки ба фурӯши чунин либосҳо машғул буданд, 239 адад либоси сабуки варзишӣ ва 530 адад кӯлоҳҳои варзишӣ бо тартиб додани ҳуҷҷатҳои дахлдор мусодира карда шуд. ҳамин тавр дар бозори ноҳияи ёвон аз 4 соҳибкори инфиродӣ 21 адад либоси варзишӣ бо акси неҳоли бангдона ки василаи тарғиботу ташвиқоти маводи мухаддир арзёбӣ мешавад, мусодира карда шудааст. агентии маводи мухаддир гуфт ҳолатҳои тарғиби маводи мухаддирро ҳатто дар таронаҳои репсароёни тоҷик низ ошкор карданд. ба ҳамин монанд шаҳрвандон Ризоев Зафар Маҳмадрӯзиевич ва Шарифзода Муҳаммаҷон Алихон то ин ҷониб ба хондани суруд дар жанри реп машғул буда, дар шабакаҳои иҷтимоӣ аз ҷумла дар ютуб, фейсбук ва тикток саҳифаи алоҳида кушода дар он ҷо сурудҳои тарғиботӣ дорои характери ҷалбнамоӣ ба нашамандию нашъаҷалобиро ҷой карда, бо паҳн намудани ин сурудҳо диққати ҷавононро ба худ ҷалб намуда, номбурдагон аз ҳисоби ашъори тарғиботи нашъамандӣ клип бо сурудҳои канабис ва марихуана ки муаллифи ин сурудҳо худашон мебошанд маблағи муайян ба даст оварда, ба ин восита ба мафкураю андешаи шунаванда ва бинанда таъсири манфӣ мерасонанд. агентӣ гуфт нисбат ба соҳибкорони инфиродӣ ки ба фурӯши либосҳои дорои аксҳои тарғиботии маводи нашадор машғул буданд ва сарояндагони репсаро аз тарафи ин неҳод парвандаҳои маъмурӣ бар асоси моддаи 131 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии тоҷикистон ки ҷазо барои тарғиби маводи нашъадор моддаҳои психотропӣ пешбинӣ намудааст, оғоз гардида, онҳо ба андозаи аз 10 то 20 нишондиҳанда барои ҳисобҳо аз 600 то 1200 сомонӣ ҷарима баста шуданд. агентии мубориза бо маводи мухаддир аз ҳамаи соҳибкорон ва ҳунармандон инчунин ҷомеаи шаҳрвандӣ даъват кардааст ки барои ба даст овардани фоидаи муфт ба тарғиби маводи нашъадор машғул нашаванд ва дар тарбияи насли ояндасози ҷомеа, пешгирӣ аз ҷинояткорӣ ва рафтору одатҳои номатлуб, баро мондани низоми корҳои тарбиявӣ бо аҳли ҷомеа ва таъмини тарзи ҳаёти солим дар байни ҷавонону наврасон саҳми арзандаи худро гузоранд.